салом дӯстон, 4 бозингари Реал Мадрид барои кирдорҳои ношоя метавонанд ба суд рафта ҳабс шаванд. Инҷо гап бештар сари футболбозони дастаҳои дуввуму сеюми Реал Мадрид меравад. Аммо гуфта мешавад, ки футболбозони дастаи асосии Мадридам метавонанд дар ин масъалаи нозук хуш бошанд. Гап дар мавриди корҳои шаҳвонӣ бо духтари ноболиғ ва паҳн кардани видеои он меравад. Се бозингари аз дастаи сеюми Реал, як бозингар аз Кастилия имрӯз ба ҳабс гирифта шуданд. Телефонҳои мобилии ин бозингарон мусодира шудааст то масъала тафтиш шавад. Шахси асосӣ дар ин тафтишот ва гунаҳгори асосӣ бозингари 16-солаи дастаи Реал Мадрид мебошад. Ин кадом футболбоз аст? Дар видеои имрӯзаи мо бо ҷамъи дигар хабарҳо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, даври чоруми чемпионати Олмония, яъне имшаб бо бозии Бавария ва Байер оғоз мегардад. Инҳо ягона дастаи Бундеслига мебошанд, ки то ҳол мағлуб нагардиданд. Ки ғолиб меояд ва силсилаи ғалабаҳои худро дароз мекунад ва пешсафи ягона дар ҷадвал мешавад. Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне, ки то ҳол регистратсия накардаанд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Тиаго Алкантар аз дастаи Ливерпул меравад. ӯ худаш хоҳиши рафтанро аз ин тим иброз кард. Бозингари номбурда мақсад дорад, ки ба кишвари Туркия равад. Аз он ҷо дастаи Трабзонспор ба ин футболбоз диққати ҷиддӣ додааст. Ливерпул мақсади фурӯхтани бозингари испаниро надорад, аммо худи ӯ намехоҳад ба пуррагӣ дар ҳайати захиравӣ шинад. Дар Туркия камтар аз 48 соат то анҷом ёфтани равзанаи трансферӣ боқӣ мондааст. ҳар дақиқа ин фурсат кам шудан мегирад. Туркҳо мехоҳанд то пӯшида шудани равзана Тиагоро ба ҷаб намоянд. монеи бузург дар ин роҳ мерсайдиё ҳастанд, ки чунин ҷараёни кор дар нақшаҳои онҳо набуд. Ливерпул нав хати нимҳимояро қавӣ сохт. Тиаго ҳамчун нимҳимоятгари захиравӣ ба Юрген Клоп бисёр лозиму зарур мебошад. Ва аммо худи Тиаго ба чунин нақш дар Ливерпул розӣ нест. ӯ мехоҳад ҳамчун бозингари ҳайати асосӣ баромад кунад. Вале ҳамаи мо медонем, ки Клоп ба ӯ имконият дода буд. ӯ худро хуб нишон дод, вале осебҳои пайвастаи ӯ Ливерпулро водор карданд, ки бозингарони навро дар хати нимҳимоя биёранд. Акнун Макалистер, Эндо ва Собослай номҳои асосӣ дар қисмати марказии майдон ҳастанд. Юлиан Дракслер ном футболбозро дар хотир доред? ӯ то ҳол ҳам дар дастаи ПСЖ аст. пас аз он ки ба Париж сегонаи дар нохунак афсонавии Неймар, Месси ва Мбаппе омаданд, ин бозингар аз дидаҳо ва диққати омад дур монд. Айни замон ПСЖ мехоҳад ӯро фурӯхта беш аз 20 миллион евро кор кунад. Талабгори Дракслер аз кишвари Қатар дастаи Ал-Аҳлӣ аст. Чунин ном даста дар Арабистони Саудиям баромад мекунад, ки дар он Марез ва Максимин бозӣ мекунад. Вале ин куллан дастаи дигар аст. Он дар чемпионати Қатар бозӣ мекунад. Дракслер маҳз ба ин даста, ки дар шаҳри Доха қарор дорад, пайваст мешавад. бозингари олмонӣ бо дастаи нави худ то соли 2025 шартнома имзо хоҳад кард. ПСЖ барои ин трансфер 20 миллион евро ва чанд миллион дигар бонусҳо ба даст хоҳад овард. қаблан футболбози 29 сола бо сабабҳои оилавӣ ба ин клуб нагузашт, вале ҳамакнун Дракслер барои трансфер розигии худро дод. Юлиан рӯзҳои истироҳат бояд аз муоинаи тиббӣ гузарад. бозингаре, ки аз дастаи Реал боздошт шудааст, мехост дар назди дӯстонаш худро таъриф намояд ва ин навори видеоиро ба онҳо нишон додааст. онҳо дар навбати худ барои таърифи ҷураи худ ин суханро ба дигарон нақл карданд. ин ҳикоя рафта рафта ба гӯши пулис расид. акнун ин футболбозон ба проблемаи калон дучор ҳастанд. дар мо беҳуда намегӯянд кора кардӣ дамшин. муфаттишон андеша доранд, ки дар ин кор бозингарони дастаи асосиам ҳамроҳ ҳастанд. аз ҷумла яке аз онҳо Камавинга гуфта мешавад, ки метавонист ба ҷои касе ба ин фароғат ҳамроҳ шавад. ҳамлагарон дақиқан дар ин кор робита надоранд, чунки Мадрид қариб ки ҳуҷумкунанда надорад. баъди баромадани ин хабар тасодуфан бошад ё ин ки не, дарҳол дар Инстаграм суратеро партов, ки дар он ӯ ва Камавинга ба телефон назар мекунанд. Карим Бензима дарҳол ин аксро лайк гузошт. метавон Бензимаро аз Реал берун кард, вале насли ӯ дар Мадрид боқӣ мондааст. агар гуноҳи 4 бозингари Реал тасдиқ шавад, онҳо метавонанд то 5 сол аз озодӣ маҳрум шаванд. шахсе, ки ҳамаи инро ба навор гирифт, ӯро ҷаримаи молиявӣ интизор аст. мушкилиҳои Ҷейден Санчо дар дастаи Манчестер Юнайтед идома доранд. футболбози англис аз машқу тамринҳои дастаи шаҳри Манчестер берун шудааст. гуфта мешавад, ки ин бо сабаби интизоми футболбози номбурда мебошад. дар изороти МЮ чунин омадааст.
Санчо берун аз дастаи асосӣ тамрин хоҳад кард то он даме ки мушкилиҳои интизоми дастави ҳалли худро пайдо накунад ӯ ба даста бар намегардад. Ҳама ин пас аз бозии даври чоруми премер-лигаи Англия ки дар он Манчестер Юнайтед бо дастаи Арсенал бозӣ кард оғоз гардид. Он замон Санчо ба ҳаят ҳамроҳ нагардид ва пас аз он ишора кард ки ман дар машқу тамринҳо хеле зиёд меҳнат мекунам ва заҳмат мекашам. Сабаби ба рӯйхат ворид накарданам омилҳои дигар ҳастанд. Ин дар ҳолест ки сармураббии даста куллан гапи дигар гуфт. Тен Хаг ишора кард ки Санчо дар тамринҳо худро хуб нишон намедиҳад ва барои ҳамин ба ҳаят ворид намешавад. Акнун андеша кунед ки бояд ба гапи ки бовар кунем. Тен Хаг пас аз омаданаш ба МЮ худи Роналдоро аз ин тим ронда буд. Дур кардани Санчо барояш ягон мушкилие нахоҳад дошт. Аниқ дар МЮ фазои ноором аст. Баъди чанде Тен Хаг ҳамаро ронда, худи ӯ ва пасмондаҳои Аяксаш дар ин тим боқӣ мемонад. Шояд гапҳои баланд гуфта шаванд, вале аз эҳтимол дур нест ки суханҳои Криштиану Роналдо дар мавриди Эрик Тен Хаг ки дар мусоҳиба бо Пирс Морган гуфта буд, ҳамааш ҳақ бароянд. Ҳам дар мавриди муносибати нохуби ӯ бо футболбозон ва на он қадар тактикаи мондааш. Ин ҳама танҳо андеша аст, вале факти асосӣ айни замон ҳамин аст ки Санчо аз дастаи асосӣ берун шудааст. Ба ҳамин тамом воридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнаш наро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.